салом мухлисони варзиш, шумо қарор доред дар канали Sports TG. чизе ки матбуотон менависанд мо дар ин ҷо гап мезанем. имрӯз дар барнома Интер пешниҳоди Барселонаро рад кард. муроҷиати Ҳабиб Нурмагомедов ба мардуми тоҷик. байни Реал ва Рамос нофаҳмӣ аст. ин ва дигар хабарҳо дар барномаи имрӯза. ҳамада тамошои хуб рафтем. Барселона то ҳол ният дорад ки баъди анҷоми сезон бо форварди Интер Лаутаро Мартинес шартнома бандад. дастаи каталонӣ барои ҳамлагари 22-солаи аргентинӣ 70 миллион евро пешниҳод кард. ҷамъи хавбек Артуро Видал ва ҳимоятгари рост Нелсон Самеду. аммо дастаи миланӣ ин пешниҳодро рад кард, менависад журналист Николас Кира. Интер барои Лаутаро пурра тавонпулӣ ӯро мехоҳад, яъне 111 миллион евро. хотиррасон мекунем ки Барса тайёр аст дар як сол ба Мартинес 10 миллион евро маош диҳад. дар вақти коронавирус бояд чӣ кор кунем? дар хона нишинем, ба гигиенаи шахсӣ риоя кунем ва ҳамроҳ бо 1x ғолиб шавем. футболҳо ба вақти дигар гузаронида шуданд, аммо киберспорт идома дорад ва барои ғолиб шудан дар он шумо бо промокоди TouchFood дар аввалин пардохтатон метавонед то $100 тӯҳфа гиред. ба ссилка комментария буда дар омада ҳамроҳ бо варзиши виртуалӣ ғолиб гардед. форварди Милан Златан Ибрагимович тобистон дастаро тайёр мекунад. чӣ хеле ки сайт milannews.it бо ссилкаи Sport Mediaset хабар медиҳад, вақте ки форвард аз Шветсия ба Милан бармегардад, то ба агенти худ Мино Райола вазифа мегузорад ки хоҳиши тайёр кардани дастаро ба директори генералии клуб Иван Газидис расонад. Ибрагимович аз он норозӣ аст ки Милан сардори шуъбаи даста Звонимира Бабанро хориҷ кард ва ба наздикӣ боз дастаро метавонад директори техникӣ Пауло Малдини тайёр кунад. пешакӣ хабар буд ки ҳамлагари 38-солаи шведӣ метавонад ҳамин хел карьерашро ба анҷом расонад. дар ин сезон Златан дар 8 бозии серия А иштирок намуда 3 гол задааст. экс-хавбеки Манчестер Юнайтед Марван Фелайни ки айни ҳол дар дастаи хитоии Шалдун Лунен ҳунарнамоӣ дорад, ба сирояти коронавирус гирифтор шудааст. чӣ хеле ки Goal.com бо ссилкаи департаменти тандурустии шаҳри Цзиннан хабар медиҳад, Фелайни тести мусбат спорид вақте ки ба шаҳр ба поезд рафт. ин ҳодиса 20 май рух дода буд ва ҳамон рӯз тест спорида шуд. ӯ ягона футболбози чемпионати Хитой аст ки ба касалии коронавирус гирифтор шудааст. чӣ хеле ки медонем, инфексия дар Хитой пайдо шуд. дар он ҷо 81 000 одам сироят ёфтанд ва тақрибан 3 000 нафар аз касалии коронавирус вафот карданд. ҳангоми гуфтушунид байни Реал Мадрид ва ҳимоятгар Серхио Рамос дар бораи шартномаи нав нофаҳмӣ рух дод. хабар медиҳад Марка. тибқи иттилои манбаъ, бозингари 33-сола ки шартномааш соли 2021 ба итмом мерасад, мехоҳад созишномаи нави 2 сола бандад, дар ҳоле ки даста омода аст ки бо ӯ 1 сола шартнома бандад. гап дар он аст ки сиёсати Реал Мадрид тамдиди шартномаҳои бозингароне ки синну солашон аз 32 болоанд 1 сола шартнома пешниҳод мекунанд. дастаи мадридӣ ҳатто намехоҳад ин корро барои капитани худ кунад, то ин ки дар даруни даста проблема нашавад. дӯстон, оё роҳбарияти Реал кори хуб мекунад ё ин ки не? ҳатман фикри худро дар комментария нависед. мо бошад мегузарем ба хабари асосӣ. чемпиони UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов дар историяи инстаграми худ дар бораи тоҷиконе ки дар фурудгоҳи Внуково маҳкаманд комментария дод. бигзор Аллоҳ кӯмакатон кунад, гуфт Нурмагомедов. админи Маладьёш ТЖК дар бораи ҳолати мигрантҳои тоҷик дар инстаграм навишт. 4 рӯз мешавад ки ҳамватанонамон дар фурудгоҳанд. рейсҳоро дар он вақте маҳкам карданд ки аллакай ҳамаи одамон аз вилоятон ва ноҳияҳо ба фурудгоҳ омаданд. акнун онҳо на ҷои рафтан доранду на хӯрданӣ. бисёрии охирон маблағашонро дар билет сарф карданд, то ин ки зудтар ба хонаҳояшон бираванд, аммо рейсҳоро манъ карданд. ҳабиб ки худаш дар роҳи дур аст, пул таъмин карда тоҷикон ба худ хӯрокворӣ хариданд. на танҳо ҳабиб, бисёри тоҷикон низ кӯмак расонданд. барои ҳамин дуогӯи он мешавем ки одамоне ки дар фурудгоҳ маҳкаманд соҳу саломат ба пеши оилаву фарзандонашон баргарданд. салому алайкум. ина мардуми тоҷикистон, халқи тоҷик дар аэропорти Внуково чихел азоб кардисен занако кӯдако ама дар замино хоманд. ина мардум ҳама сарсон саргардон медонанд чӣ кор кунанд. ина ҳоли тоҷик дар аэропорти Внуково. бо як бор дига мегӯям, имрӯза число 21 марти 2020. ина ҳоли мардум дар аэропорти Внуково. чихел мардум дар инҷо хоманд, ҳама сарсон саргардон. ҳеҷ кас намедонад чӣ кор кунад. ина занако дар инҷо шитаги ҳама занак як рош нишон наметавон, чишм дар кор нест. ина
дӯстон ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Аз ёд набарорен лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро ва ҳатман ба зангулача зер кунед ки аз видеои нави мо бехабар намонед. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.